гузариши Флориан Виртс ба Ливерпул як трансфери таърихӣ аст, зеро ин даста то ҳол ҳеҷ гоҳ чунин хариди калон накарда буд. боварад чанд сол боз ӯро назорат мекард. Ман-Сити барои Кевин Де Брюйне ивазкунанда меҷуст. Реал Мадрид бошад, ҳамеша мехоҳад боз як ситораи ҷаҳонӣ гирад. Аммо вақте ки Ливерпул бори аввал ба Виртс таваҷҷӯҳ зоҳир кард, касе онҳоро ҷиддӣ нагирифт, зеро ин даста одатан пушти ситораҳои калон намегардад. бале, онҳо як замон барои ҳимоятгарон ва дарозабон маблағи рекордӣ пардохт карда буданд, аммо он вақт он бозингарон ҳанӯз ситораҳои ҷаҳонӣ набуданд. Аммо Виртс айнан чунин бозингар аст. Ӯ метавонад ба ҳайати асосии қариб ҳар як дастаи ҷаҳон дарояд. ба ғайр аз ин, Ливерпул чанд вақт боз дар мубориза барои бозингарони калон муваффақ намешуд. Трансферҳои Кайседо, Лавия, Беллингем ва Тучамени инро тасдиқ мекунад. Вале новобаста ба ин, Ливерпул ҳанӯзам яке аз беҳтарин дастаҳои ҷаҳон бо бозингарони сатҳи баланд аст. Бинобар ин, ман хуб мефаҳмам ки чаро Виртс мехоҳад ба ҳамин ҷо гузарад. барои Ливерпул ин як бурди калон аст, махсусан баъд аз он ки ситораи асосияшонро аз даст доданд. албатта маблағи трансфер хеле калон аст, вале барои Виртс арзанда аст.